салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. дирӯз бошгоҳи барселона бозии муҳиме дар доираи ла лигаи испания доир кард. каталониҳо бо дастаи нимиёнаҳоли ҷадвал дар хонааш вохӯрӣ анҷом дода ҳадаф дошту мавқеашро дар ҷадвал аз даст надиҳаду аз рақиби асосии худ реал мадрид боло, яъне дар ҷои аввал бошад. хави дар бозии мазкур бо се нимҳиматгари канорӣ бозиро оғоз кард ки аз нуқтаи назари коршиносон риски калоне ба ҳисоб мерафт. охирии маротиба дар соли 2010 гвардиола бо барса ин корро карда буд ки ба шикаст хӯрдани даста оварда расонида буд. мо мухлисон дар ҳайрат монда будем ки то куҷо нақшаи хави амалӣ мешаваду даста метавонад соҳиби се имтиёз шавад. албатта ин фикр аз ноилоҷӣ буд, зеро тақрибан ҳама нимҳиматгарони асосии даста ҷароҳат бардошта буданду имкони ҳунарнамоӣ карданро надоштанд. имрӯз мо оиди бозии мазкур ҳарф хоҳем зад. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бароят шинеду тамошо кунед. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тун шуда истодаанд. на ҳама топ дастаҳо мавсимро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии барсаро мебинем ки пеш аз бозӣ чӣ гуна буд. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба, Алонсо, Пике ва Балде, нимҳимоятгарон Педри, Бускетс ва Гави. дар хатти ҳамла бошад Торрес, Левандовски ва Рафиня. шурӯъ аз дақиқаҳои аввали бозӣ шогирдони хави кӯшиши идораи бозиро ба худ гирифтанро мекарданд. ҳанӯз дар дақиқаи ҳафтуму фурсати хуби голзаниро аввал Торрес ва баъдан Педри аз даст доданд. дар дақиқаи даҳум бошад аз як ҳолати стандартӣ бо коркарди хуби тӯб Рафиня зарбаи мустаҳкам ба дарвозаи Селта зад, вале дарвозабон тавонист бартараф кунад. 2 дақиқа баъд боз ҳам Торрес буд ки мавқеи хуб ва муносибро ишғол карда партофти зебои Бускетсро ба зарбаи қавияш хотима дод. то ин дақиқаҳои бозӣ танҳо ҳамлагарони барса дарвозабони Селтаро медидему халос. бозингароне ки ҳар бор номашонро мегирем, Гави ва Педри дар дақиқаи 17 дастаи каталониро пешсаф карданд. зарбаи Гавиро ҳимоятгарони Селта иштибоҳан гардониданд ва дар ҷавоб Педри онро дохили дарвоза карда дуюмин голи худро дар мавсими ҷорӣ ба қайд гирифт. баъд аз задани гол даста каме оромтар бозиро идома медод ва талош баҳри ҳимояи ҳамлаҳои рақиб мекарданд. Рафиня дар дақиқаи 20 дидор имконияти хатарнокро натавонист ба гол табдил диҳад. Торрес кӯшишҳои зиёд барои пасҳои зебо додан мекард. ғайр аз ин дастаи Селта низ якчанд маротиба бо пасҳои аспас хатар дар нимаи майдони каталониҳо ташкил мекард, вале ҳунари хуби Тер Штеген зуд ҳамларо бартараф мекарданд. ҳарчанд боз имкониятҳо буданд ки Пике метавонист ҳисобро дар табло иваз кунад, вале нашуду нашуд. дастаҳо бо бартарии каталониҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми дидор қариб ки ягон рӯйдоди хотирмон ба мо надод. аз дақиқаҳои аввали нимаи дуюм Селта фаъолиро ба даст гирифта ҳуҷумҳои зебо мекард, вале боз акаи Тер Штеген вазифаашро бехато иҷро мекарду ҳамон нишондоди қаблиро ҳифз мекард. хави бо баровардани бозингарони нав ба ҳаят нафаси тоза бахшид, вале тағйирот ба гол овардан нарасонид. боз ин бозӣ ҳам Левандовски натавонист ба номаш голро нависад. шояд ӯро чашм карда бошанд. ҳунари Алонсо дар мавқеи барояш ноқулай дар умум хуб буд, вале боз ҳам кӯстагиҳо дар хатти ҳимоя бараъло намоён буданд. то куҷо бо ин ҳол даста тоб меоварда бошад ба ҳеҷ кас маълум нест. умедворем бозингарони ба монанди обу ҳаво лозима барои даста зуд шифо меёбанду боз ба ҳаят ҳамроҳ мешаванд. Маркос Алонсо баъд аз бозӣ чунин ибрози андеша кард. дуруст аст ки мо талафоти кадрӣ дорем, вале ба ҳар ҳол се холи заруриро ба даст овардем. рақиб дар нимаи дуюм идораро ба даст овард. мо бояд талош кунем ки ба дигарон шанси ҳуҷум карданро надиҳем. Тер Штеген бисёр мавсими зеборо гузаронида истодааст. дар ҳар бозӣ сейфҳои ӯ моро аз бох наҷот медиҳад. ҳоло мо бояд каме истироҳат карда ба бозӣ бо Интер омодагӣ бинем. ғалаба бар дастаи итолиёвӣ бисёр ҳам барои тамоми даста муҳим мебошад. дар ҳақиқат бозии навбатӣ тақдири дастаро дар Лигаи Чемпионҳои имсола ҳаллу фасл мекунад. акнун навбати он расидааст ки барса низ барои нангу номус бозӣ кунаду ҳам аз як гиребон сар бароранд. бозингарони бо таҷриба низ маҳз барои ҳамин ба даста ҷалб шудаанд ки аз маҳорати инфиродиашон дар лаҳзаҳои душвор истифода баранд. умедворем барса дар майдони худ ғалабаи хотирмонеро ба қайд мегираду ҳолатро ба фоидаи худ давр мезанад. ба ҳама ғалабаи душвор муборак бошад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. пайгири мо бошед то аз навгониҳои Барселона огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.